қабристон. бале дӯстон, қабристон шиканандаи орзуҳо. дар ин ҷо чӣ қадар мардум, бою камбағал, подшоҳу вазир, гадою олим дар интизори қиёмат хобанд. онҳо низ фарзанд доштанд, орзу доштанд келин кунанд ё ба шавҳар диҳанд. касе орзу дошт сохтмонашро ба охир расонад ва касе бошад орзу дошт боз камтари дигар маблағ кор кунад ва истироҳат. касе орзу дошт шавҳар кунад ва касе зан гирад. касе орзу дошт мошини беҳтаринро бихарад. куҷо шуданд онҳо? хонаҳояшонро дигарон аз худ карданд. шавҳарашонро бошад дигар зан гирифт, занҳояшонро бошад дигар шавҳар. фарзандонашон бошад дар як сол як маротиба хоҳ дуо мекунанд, хоҳ не. ва боз дар фикри зиндагии худ мешаванд. мошинҳояшонро дигарон савор шуданд, вале ҳисобу китоб, саволу ҷавоби ҳамаи онҳоро назди Аллоҳи таоло ин дар қабр хобидаҳо бояд адо намоянд. фарзанди одамро то ба ҳамин макони даҳшатнок омаданаш фурсате аст. дӯсти ҷониён, ҳоло ҳам дер нашудааст. тавба кун. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.